принципи кори системаи тормоздиҳӣ. барои он ки системаи тормоздиҳии автомобилро фаҳмем, сохти намуди механизми тормоздиҳиро дида мебароем. инак дар тире ки дар шохтири пул мустаҳкам карда шудааст, дар ду подшине ки кӯбчаки чарх давр мезанад. ба ин кӯбчак диски тормоздиҳандаро мустаҳкам мекунанд. бо он бошад чархи автомобилро бо воситаи болтҳо ё гайкаҳо пайваст мекунанд. ҳангоми ҳаракати автомобил чарх давр зада, диски тормоздиҳанда низ давр мезанад. мо бояд фаҳмем ки чӣ хел диски тормоздиҳанда суръати даврзаниро ҳасб мекунад. барои ин дар наздикии диск калоткаҳои тормоздиҳӣ ҷойгир карда мешаванд. агар ин калоткаҳоро зер кунем, он гоҳ аз созиши калоткаҳо бо диск суръати ҳаракати диск ҳасб мешавад ё пурра аз ҳаракат мемонад. чӣ калоткаҳоро ба диск зер мекунад? ин корро поршенҳо иҷро мекунанд. ин поршенҳо дар силиндрҳои тормоздиҳӣ ҷойгир карда шудаанд. вақте ки ба силиндрҳо мояи тормоздиҳӣ ворид мешавад, поршенҳо калоткаҳои тормоздиҳандаро ба диски тормоздиҳанда зер мекунанд. мо дар ёд дорем ки аз ҳисоби соиш байни диск ва калоткаҳо суръати диски тормоздиҳанда ҳасб мешавад. акнун ба силиндрҳо як ҷузъро илова мекунем ки онро суппорти тормоздиҳанда меноманд. бо он қубур пайваст карда мешавад ки аз силиндри асосии тормоздиҳӣ меояд. силиндри асосии тормоздиҳӣ аз силиндри поршен, шток ва педали тормоздиҳӣ иборат мебошад. ҳангоми ба педали тормоз зер кардан, педал ба шток таъсир расонида, шток поршенро тела медиҳад. поршен бошад мояи тормоздиҳандаро тела медиҳад. мояи тормоздиҳанда мояи тормоздиҳанда бо фишор ба силиндри тормоздиҳандаи чарх омада поршенҳоро ба ду самт тела медиҳад. поршенҳо дар навбати худ ба калоткаҳо таъсир расонида, онҳоро ба диски тормоздиҳандаи чарх ҷазб мекунанд. аз сабаби он ки дар губчаки диск чарх шинонда шудааст, чарх низ суръати ҳаракаташро паст мекунад. инчунин маъно дорад ки автомобил низ суръати ҳаракаташро паст мекунад. бо чунин принсип механизмҳои тормоздиҳанда дар ҳар як чарх кор мекунад. ҳангоми истифодабарии автомобил, дар раванди истифодабарӣ бояд донем, ҳангоми соиши калоткаҳо бо диски тормоздиҳанда онҳо хӯрда шуда хеле тунук мешаванд. аз ин сабаб калоткаҳои тормоздиҳандаро бояд даври иваз намоем. иваз намудани калоткаҳои тормоздиҳиро худи ронанда ҳам иҷро карда метавонад. лекин иваз намудани онҳоро ба челонгари пуртаҷрибаи автомобилӣ бовар намоем беҳтар мебуд, чунки бо тормозҳо шӯхӣ намекунанд. боз як нозукии дигари ин дар силиндри асосии тормоздиҳӣ пайваст намудани зарфи иловагӣ барои нигоҳдории мояи тормоздиҳанда мебошад. агар дар вақти истифодабарии ин моеъ бо сабаби вуҷуд доштани сурохиҳо ҷорӣ шавад, сатҳи он кам мешавад. барои он ки рӯзе умуман бетормоз намонем, ронанда бояд ҳар замон вуҷудати мояи тормоздиҳандаро санҷад. метавонад ба чалаки мояи тормоздиҳанда нигоҳ карда вуҷудияти моеъро муайян кунад. чалаки моеъ аз пластмассаи нимшаффоф сохта шудааст. дар сохти конструксияи ин чалак сарпӯш мавҷуд мебошад ки дар он гӯбсар гузошта шудааст. қисми поёнии гӯбсар сабук буда, қисми болоии он танҳо аз пластикии тунук иборат мебошад. вақте ки сатҳи моеъ кам шавад, гӯбсар поён рафтан мегирад. ҳангоми пурра тамом шудани моеъ, пластикаи болоии гӯбсар ба ду васлак мерасад. акнун ҷараён аз батареяи аккумулятори ба контактҳо омада
کرده از آنها به لامپوچکای ترمزی دستی که در پنل اسباب‌ها جایگیر شده است آموده آن را افروزش می‌دهد. هر نفری که در اتومبیل نشسته باشد می‌داند که هنگام در توقفگاه ماندن اتومبیل یعنی به کار آماده نمودن ترمز دستی این لامپوچکا گیران می‌شود. اگر ترمز دستی را آزاد کنیم آنگاه این لامپوچکا خاموش می‌شود. اگر در وقت حرکت اتومبیل این لامپوچکای دوری گریان شده خاموش شود آنگاه آن خبر می‌دهد که سطح مایع ترمزدهی در حالت اضطرابی میباشد، یعنی دیگر حرکت نمودن منع است. ما باید چلک را از مایع ترمزدهی پر کرده پس حتما به автосервис به این بنگاه خدمت رسانی تکنیکی اتومبیل ها رویم. اگر در روند استفاده بریم شما یگان تغییرات را در سیستم ترمزدهی حس کنید، مثل حرکت پدال به حد ملایم شد یا خود پیش از هنگام زیر کردن پدال ترمزدهی سری وقت اجرا می شد. اکنون تا پایان رفتن پدال پورا زیر کردن پدال اجرا می شود. آنگاه البته حتما به بنگاه خدمت رسانی تکنیکی اتومبیل ها رفتن ضرور می باشد.